имрӯзай пагай фарқ надора, охирон калимаи моро худо дар ҳамин дунё ла илаҳ иллаллоҳ муҳаммад расулуллоҳ бигардона. Иншоалло имрӯз дарси охирон монаи дар Мадина. ҳоҷои муҳтарам аҳамият битен. қасди якми мо омадан ба и зиёратҳои муқаддас, заминҳои муқаддас, мисол имону тақвомон зиёд шидан. Агар мо мисол зиёрати Макка бирем, зиёрати Мадина биёем ва дилҳомон ғофил ай худо боша ва ҳами қадри ҳами заминҳои муқаддас агар мо қадр накунем, мо холӣ мерем. Мисол мо бармегардем, фақат мо монем ҳоҷӣ ё шахсе ки дар заминҳои муқаддас буд, ҳамун савобе ки беканорай, ҳамун савобҳое ки мисол дар китобҳо омадагия, дар ҳадисҳои пайғамбар омадагия алайҳиссалоту вассалам, маҳрум мешем. ҳабиби худо гуфтагия алайҳиссалоту вассалам ки ҳамин умра кардан, ҳамин умрае ки мо анҷом додем, ҳамин умра чикор мекуна? умри одама зиёд мекуна ва ризқ зиёд мекуна. ризқи одам фаровон мешавад. анаки шумо аҳамият битен ки агар умрара, зиёратҳора дар ҳамиҷа будана мо ба тақво, ба фикри худо ҳамиёро анҷом битем, савобиш беканора. ҳар як қадами задагии мо савоби беканор дорад. не ки агар мо дар ҳамин заминҳои муқаддас қадри ҳамин заминҳоро надониста гуноҳ кунем, ғайбат кунем, қадр накунем, мо ай ҳамин неъматҳое ки аст маҳрум мешем. одам метавона вақте ки як ҷои муқаддас медуроя, савоб беканор қити бироя ё бироя гуноҳи маҳшар ҷамъшидагӣ қати бироя. барое ки ҳар як амал дар ҳамин заминҳои муқаддас дар Макка чанд маротиба зиёда? 100 000 маротиба. аҳамият битен шумо. аҳамият битен ки дар ҳамин заминҳои муқаддас чанд маротиба амали солеҳ гуноҳ чи? гуноҳ ҳамуқа. гуноҳам агар кардем ҳамуқа мешавад. барои ҳамиқа мо бояд кӯшиш кунем ки ҳамин омада ҳамиҷа даруни тақвомон, дилмону фикрмон дар ёди худо боша. шахсое ҳаст ки ҳамин заминҳои муқаддас омадагӣ нест, не ки фикр ёдаш фақат дар ёди пайғамбара алайҳиссалоту вассалам, ёди ҳамин Маккаву Мадина дай. ҳамин одам пайғамбар да наздикай. ай ӯ одаме ки заминҳои муқаддас биёяу фикр хаёлаш фақат дар куҷо боша? дар хона, дар ҷое ки дунё ё дар пул ё дигар ҷода боша. фарқи калон дорад. барои ҳамин вақте ки худо худо насиб мегардона ҳамиҷо омадан, як нишонае ки худо моро дӯст медорад. нишонаи дигае ки ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалам моро дӯст медорад. вақте ки мо омадему салом додем, саломеро ки мегардона худи ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалам. барои ҳамин мо бояд ҳамин чизе ки дар ҳамиҷа тақвову варои худотарсӣ ки дар ҳамиҷа мо ҷамъ кардем, ҳаминро вақти хона бармегардем, бояд ба наздико, ба хеши таворо ҳамаи аздиқо чикор кунем, нақл кунем, бифаҳмонем, бигем имконият дорӣ, вазъият дорӣ, ҳамин заминҳои муқаддаса зиёрат кун. барои чи? барои тақвот зиёд шавад, худотарсит зиёд шавад, меҳру муҳаббат ба пайғамбар зиёд шавад. ин неъмати бузург аст. рӯз мо дар ҳаққи ҳама дуо мекунем. боя ҳамбағалай ки боша набоша, ҳар як мусулмону муъмин мо дуогӯ ҳастем ки худо чикор куна? тақво куна, дар паноҳ ҳифз куна. охирон калимаи моро ҳамин дунё бихоҳем ё не, имрӯзай пагай фарқ надора, охирон калимаи моро худо дар ҳамин дунё ла илаҳ иллаллоҳ муҳаммад расулуллоҳ бигардона. амалҳои ин дунё таъсир мекунанд ба ҳамон амалҳое ки баъди марг мешавад. чанд ҳамсинф доштем, чанд ҳамсоя доштем, чанд хеши давор доштем, додарои майда доштем, имрӯз нестанд. бисёрҳо таки заминда хованд, амали солеҳ карданд, амали бад кардан, қатиқшон бурданд. лекин маву шумо ки худо моро насиб кард ҳамиҷа омадан ва мо дуогӯ ҳастем ки ҳама хоҳару бародаро ҳамин заминҳои муқаддас биёянд, фақат маву шумо ҳам мегузарем. лекин лаҳзаҳое ки мо дар ҳамиҷа ҳастем, вақте мо мегӯем дарс гузарондан, аҳамият битен ки ҳадисҳои пайғамбар алайҳиссалоту вассалам, 1 соат дарс дабудан 1000 бор беҳтарай ай 1000 ракате ки суннат намозе ки ту мегузаронӣ. маъниша гӯш кунед. дар ҳамиҷа як одам меиста 1000 ракат нафл мехона. 1000 ракат. шумо дар ҳамин дарс 10-15 дақиқа мешинед. савоби шумо ай ҳамуда зиёдтара. гапҳое ки гапҳои ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалам. барои ҳамин маҷлисҳои дарс, ин маҷлисҳои чӣ меган? маҷлисҳои раҳматай.
برای که ما در همه جا حدیث پیغمبر میگیم، آیات‌های قرآن میگیم و ای همه یکی از آیات‌هایی که خود در قرآن ما اگر گوش کنیم این نعمت کلان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولئن شکرتکم لازیدنکم صدق الله العظیم. معنی گپ چی؟ اگر شما ای بندای من شکرگزار باشین، ما و شما اگر امروز بگیم خدا با شکر که ما همین زمینای مقدس اومدیم، هزاران بار خدا در شکر با این ناز و نعمت‌ها که خدا بر ما داده. خدا چی میگه؟ خدا در قرآن میگه ما شما با بارهای امکانیت میتونید که شما همینجا بیاین. هر یک ناز و نعمتی که خدا داده خدا میگه ای بندی ما اگر تو شکرش به جا بیاری همین نعمت ما زیاد میگردونم. نعمت پدر و مادر باشه، نعمت ثروت باشه، نعمت فرزند باشه، نعمت همین زمینای مقدس باشه، اگر ما شکرش به جا بیاریم خدا و تکراران چیکار میکنه؟ نصیب میگردونه. ما هزاران بار خدا شکر میکنیم به این ناز و نعمت که خدا ما رو دادگیه. برای همه خویش توارا، برای همه نزدیکا، برای همه گذشتگیمون ان شاء الله دعا میکنیم که پروردگارم همه شون چیکار کنه؟ طریق جنت بگردونن. الحمدلله رب العالمین. صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اللهم تقبل زیارتنا یا رب العالمین. پروردگارم امروز که ما زیارت روضه کرده بودیم، زیارت های ما رو در قبول فرمان یا رب العالمین. پروردگارم ما را از شفاعت محمد صلی الله علیه و سلم محروم نگردان. پروردگارم بیماری های ما را شفای کامل عاجل نصیب گردان و خواهر و دادرهایی که هستند که فرزند میخواهند پروردگارم از رحمت محروم نگردان. فرزندهای با تقوا با ایمان نصیب گردان یا رب العالمین. تو رحمان الرحیم هستی، ما بندای ضعیفی تو هستیم یا حی یا قیوم. و هر یک برادر و خواهر و مادر و پدری که نیت دارن به همین زمینای مقدس آمدن پروردگارم کارهاشون را سبک بگردان یا حی یا قیوم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمه. پروردگارم هر یک برادر و خواهری که در وضبینی زندگی قرار دارن پروردگارم از رحمت محروم نگردان و کارهاشون را سبک بگردان. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار برحمتک یا ارحم